Дуруд, бинандаи азизи барномаи Ахбори Озодӣ. Имрӯз 6 июл аст ва барномаро ман, Мумин Аҳмадӣ, бо ҳамкоронам дар Душанбе ва Прага таҳия кардаем. Сархати хабарҳои рӯз: бар асоси қонуни нави авф, ки ба пешвози 35-умин солгарди истиқлоли Тоҷикистон ба тасвиб расид, беш аз 1000 зиндонӣ аз муассисаи ислоҳӣ дар ноҳияи Ёвон озод шуданд. То ҳанӯз Муҷтабо Хоманаӣ, раҳбари олии Эрон, дар маросими видо бо падар, ҳамсар ва духтараш пайдо нашудааст. Соҳибкор ва блогери шинохтаи узбек бовар дорад, ки иштироки мунтахаби футболи Ӯзбекистон дар Ҷоми ҷаҳонӣ барои муаррифии тамоми мамолики минтақаи Осиёи Марказӣ кӯмак мерасонад. Орзуям ин аст, ки дар ҳар куҷое гӯям, ки аз Узбакистонам, мардум гӯяд, ки мо медонем, Узбекистон дар куҷост. Бар асоси қонуни нави авф, рӯзи 6 июл беш аз 1000 зиндониро аз як муассисаи ислоҳии Вазорати адлия дар ноҳияи Ёвон раҳо карданд. Дар наворҳое, ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр шуд, дида мешавад, сокинони зиёде барои пешвози наздикони озодшудаи худ рафтанд. Тибқи иттилои дарёфтии Радиои Озодӣ, рӯзи душанбе аз зиндони низомаш умумии рақами 3 дар ноҳияи Ёвон 1120 нафар раҳо шудааст. Қонун дар бораи авф рӯзи 16 июн аз ҷониби Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳури Тоҷикистон, имзо шуд. Бар асоси он бояд 18 ҳазор кас аз зиндон ё аз ҷавобгарии ҷиноӣ озод шаванд. Аз замони қабули қонун ин аввалин раҳоии дастаҷамъии маҳкумшудагон аз як зиндони Тоҷикистон аст. Аммо қонуни авф нисбат ба баъзе аз сиёсатмадорону мухолифон ва фаъолони зиндонӣ татбиқ нахоҳад шуд. Касоне, ки дар ҳабси абад ҳастанд ё бо айбномаи хиёнат ба давлат ва ҷиноятҳои дигари вазнин, ки худашон ва наздиконашон беасос медонанд, дар зиндон қарор доранд. Маросими видо бо раҳбари пешини Эрон, Оятулло Алӣ Хоманаӣ, ва аҳли хонаводааш, ки рӯзи 3 июл оғоз шуд, то рӯзи 9 июл идома хоҳад кард. То ҳанӯз дар ин маросим писараш, Муҷтабо Хоманаӣ, ки ҷойгузини ӯ шудааст, ширкат накардааст. Ҳамсар ва духтари хурдсоли Муҷтабо Хоманаӣ низ, ки бо дигар пайвандонаш дар ҳамлаи рӯзи 28 феврали Исроил ва Амрико кушта шуда буданд, ба хок супурда мешаванд. Тафсилот дар гузориши Хиромо Бақозода. Дар маросими видо бо раҳбари пешини Эрон, Оятулло Алӣ Хоманаӣ, ки рӯзи 6 июл ҳам идома кард, писари ӯ ва раҳбари кунунии Ҷумҳурии Исломӣ, Муҷтабо Хоманаӣ, ҳузур надошт. Ин дар ҳолест, ки се писари дигари ӯ, Мустафо, Масъуд ва Майсам, дар маросим иштирок карданд. Онҳо дар бештар аз 4 моҳи охир бори аввал дар мазҳари ом дида шуданд. Алӣ Хоманаӣ рӯзи 28 феврал дар ҳамлаи Амрико ва Исроил кушта шуд. Ба иттилои матбуоти расмии Эрон, маросими видо аз се марҳила иборат аст: аввал бо раҳбари пешин Алӣ Хоманаӣ, сипас бо аъзои хонаводаи ӯ, духтар, келинаш Заҳро Ҳаддоди Одил, яъне ҳамсари Муҷтабо Хоманаӣ, ва духтари 14-моҳаи ӯ. Муҷтабо Хоманаӣ, ки ӯро матбуоти расмӣ Оятулло меномад, баъди кушта шудани падараш раҳбари нави олии ин кишвар эълон шуд. Бо вуҷуди ин ки ҷойгузини мақоми раҳбари пешин бояд дар садри маросими видо бошад, Муҷтабо Хоманаӣ дар ин маърака дида нашуд. Ӯ аз замони ҳамлаи Амрико ва Исроил беш аз 4 моҳ боз дар мазҳари ом пайдо нашудааст ва ҳам ҳеҷ садо ё навореро аз ӯ нашр накарданд. Ин чиз суолҳоеро дар бораи вазъи саломативу тавонмандиаш барои иҷрои масъулиятҳои раҳбари олии кишвар эҷод кардааст. Эҳтимол, мақомот дар Эрон ҳузур наёфтани раҳбари олиро дар маросими видо бо падараш ба далелҳои амниятӣ рабт медиҳанд, аммо нозирон мушоҳида карданд, ки тақрибан ҳама раҳбарони баландмақом дар ин маросим буданд ва ҳукумат тамоми чораҳоро барои таъмини амнияти онҳо фароҳам овард. Масуди Пизишкиён, раиси ҷумҳур, ва Муҳаммад Боқири Қолибоф, раиси парлумони Эрон, инчунин тамоми фармондеҳони Сипоҳи Посдорони Инқилоби Исломӣ ва раҳбарони дигари низомӣ дар ин маросим иштирок карданд. Доналд Трамп, президенти Амрико, рӯзи 3 июл ба Теҳрон як ҳафта вақт дод, то пеш аз саргирии музокираҳо дар чаҳорчӯби тафоҳумномаи сулҳ маросими видо ва хоксупориро ба анҷом расонанд. Дар баробари мақомот инчунин миллионҳо сокини Эрон барои ширкат дар маросими видоъ мераванд ва барои онҳо мақомот нақлиёту ғизо ва меҳмонхонаҳои ройгон фароҳам карданд. Ба иттилои матбуоти давлатии Эрон, ҳайатҳои Ҳамос, Ҳизбуллоҳ ва Ҳусиҳо, гурӯҳҳои мусаллаҳи мавриди ҳимояти Ҷумҳурии Исломӣ, аз саросари Ховари Миёна ҳам дар ин маросими суг иштирок карданд. Амрико ва Иттиҳоди Аврупо Ҳамосро созмони террористӣ меноманд. Иёлоти Муттаҳида Ҳизбуллоҳро ташкилоти террористӣ меномад ва Иттиҳоди Аврупо танҳо қаноти низомии онро ба ин феҳрист шомил кардааст. Маросими видоъ бо Алӣ Хоманаи 6 рӯз давом мекунад ва раҳбари пешини Эронро рӯзи 9 июл дар зодгоҳаш Машҳад ба хок месупоранд. Дар пайи сахт шудани кору зиндагӣ дар Русия, бархе аз шаҳрвандони Тоҷикистон талош мекунанд, ки барои зиндагии беҳтар ба кишварҳои дигар муҳоҷират кунанд. Русия, ки як кишвари аслии муҳоҷират барои шаҳрвандони Тоҷикистон буд, чанд соли ахир сиёсаташро тағйир дода, мақомоташ муҳоҷирони тоҷикро озору азият медиҳанд ва солона ҳазорон нафари онҳоро аз ин кишвар ихроҷ мекунанд. Ҳамкорам Тоҳири Сафар дар бораи як муҳоҷире гузориш омода кардааст, ки чанд сол пеш ба як кишвари аврупоӣ омада, кор пайдо кардааст. Man patīk Latvija, es gribu dzīvo un strādāju šeit. Муҳаммад Зариф бинокор аст ва дар сохтмоне дар шаҳри Рига бо коргарони литвонӣ ва русу, беларусу узбек ҳамроҳ кор мекунад. 8 сол пеш аз Тоҷикистон ба Латвия омадааст. Посмотри на объявление, чтобы в Латвии, ну, надо люди. Дар эълон дидам, ки дар Латвия ба коргар эҳтиёҷ доранд. Омадем, инҷоро интихоб кардем. Аввал бо раводид, сипас бар асоси кор ҳаққи иқомати муваққатӣ доданд. У нас дали ВНЖ. Дар ин солҳо Муҳаммад Зариф дар гӯшаҳои гуногуни Латвия кор кардааст. Роҳу пул ва зербунёдҳои дигар сохтаву таъмир карданд. Ихтисосаш аз бинокорӣ фарсахҳо дур аст. Шарқшинос аст ва дар Донишгоҳи миллии Тоҷикистон дарси арабӣ додааст. Я закончил, да, востоковедение, филолог. Ман шарқшиносӣ, филология хондам. Ҳама чӣ хубу олӣ буд, вале хостам дар хориҷ кор кунам, бубинам, ки мардумаш чӣ гуна кору зиндагӣ мекунанд. Барои ҳамааш шукр мегӯям. Алҳамдулиллаҳ за всё. Хонаводаи Муҳаммад Зариф дар Тоҷикистон аст. Мегӯяд, ки соли як ё ду бор рухсатӣ гирифта ба Тоҷикистон меравад. Дар вақтҳои холӣ забони латвиягӣ меомӯзад. Учитель нанимали, а потом Аввал муаллим гирифтем, баъд рафту омад карда, бо дӯстону ҳамкорон худ ба худ ёд мегирӣ. YouTube есть, латвийшу валоду. Бар асоси омори расмии соли гузашта, идораи муҳоҷирати Латвия ба 15 ҳазор нафар ҳаққи иқомати муваққатӣ додааст, ки ба онҳо имкон медиҳад дар ин кишвар бимонанд ва қонунӣ кор кунанд. Теъдоди онҳое, ки аз кишварҳои берун аз Иттиҳоди Аврупо ба Латвия барои кор омаданд, дар 2 соли ахир 20% зиёд шудааст, бахусус аз Узбекистон, Ҳинд, Беларус ва Тоҷикистон. Муҳоҷирон бештар дар арсаҳои боркашӣ, нақлиёт, сохтмон ва ресторанҳо кор мекунанд. Чаро шаҳрвандони кишварҳои сеюм маҳз Латвияро барои таҳсил, кор ва зиндагӣ интихоб мекунанд? Dzīves līmenis ir pietiekami augsts. Tās Сатҳи зиндагӣ дар Латвия ба қадри кофӣ баланд аст. Кирояи хона ва харҷи рӯзона нисбат ба дигар кишварҳои Аврупо ба маротиб камтар аст. Eiropā un arī tā В настоящее время во власти Айни ҳол дар ҳукумати Латвия ва ҳам дар шаҳрдории Рига ҳизби Иттиҳоди Миллӣ раҳбарӣ мекунад, ки як нерӯи сиёсии ростгароии муҳофизакор аст. Маҳдуд кардани муҳоҷират аз кишварҳои сеюм ба Латвияро яке аз ҳадафҳои асосии худ эълон кардааст. Янис Домбрава аз ин ҳизб, ки ба тозагӣ вазири умури дохилии Латвия таъин шудааст, чанде пеш мавзӯи муҳоҷират аз кишварҳои сеюм ба Латвияро чунин шарҳ дод. Ин дар воқеъ пас аз таҳдидҳои эҳтимолии низомии Русия дуввумин таҳдиди бузург аст. Мо худамон шароит фароҳам меорем, ки муҳоҷирон аз дигар минтақаҳои ҷаҳон ҷои моро бигиранд. Сиёсатмадорони Иттиҳоди Миллӣ аз он изҳори нигаронӣ мекунанд, ки ба Латвия муҳоҷирони русзабон ва, ба гуфтаи онҳо, намояндагони фарҳангу динҳои бегона зиёд меоянд. Онҳо мехоҳанд меъёрҳои қабули донишҷӯёни хориҷӣ дар Латвия сахттар карда шавад. Литваро мисол меоранд, ки ба гуфтаи сиёсатмадорони муҳофизакор хориҷиёнро аз кишварҳои аз назари фарҳангӣ наздиктар ҷалб мекунад. Ба фикри ман, мо бояд ба Осиёи Шарқӣ, ба Филиппин таваҷҷӯҳ кунем. Агар ба ҷалби бештари коргарони хориҷӣ ниёз бошад, беҳтар аст, ки онҳо аз кишварҳое набошанд, ки дар он ҷо ислом ва забони русӣ бартарӣ дорад. Филиппиниҳо одатан забони англисиро хеле хуб медонанд. Созмонҳое, ки ба ҳамгироии муҳоҷирони кишварҳои сеюм машғуланд, мегӯянд, муассисаҳои таълимӣ ва корфармоён дар Латвия барои манфиатҳои худ шуда қонунҳои муҳоҷиратро зери по мекунанд. Аммо сиёсатмадорон ба ҷои роҳ надодан ба қонуншиканиҳо бо оқибатҳои он мубориза мебаранд, масалан, бо амалиёти пулис ба зидди муҳоҷирон. Соли равон барои аввалин бор дар таърихи Ӯзбекистони соҳибистиқлол мунтахаби футболи ин кишвар дар қувваазмоиҳои ниҳоии Ҷоми ҷаҳонӣ ширкат варзид. Соҳибкор ва блогери шинохтаи ӯзбек Абдураҳмон Фозилов ин дафъа низ ҳамроҳ бо дастаи футбол ба ин мусобиқа сафар кард. Дар суҳбат бо хабарнигори Ройтерс Фозилов гуфтааст, ки ин ҷашнвораи бузурги варзиширо барои тарғиби тамоми минтақаи Осиёи Марказӣ истифода мебарад. Дар ин бора ҳамкорам Каюмарс Ато тафсилоти бештар дорад. Абдураҳмон Фозилов, соҳибкор ва чеҳраи маъруф дар шабакаҳои иҷтимоии Ӯзбекистон, бо мошини пур аз нишонаҳои Ҷоми ҷаҳонии футбол ва парчамҳои Ӯзбекистону кишварҳои дигари Осиёи Марказӣ дар кӯчаҳои шаҳри Филаделфияи Амрико сайр мекунад. Ин мошин ҳам василаи нақлиётӣ ва ҳам тарғиботии ӯст. Фозилов мегӯяд, ки аз Ӯзбекистон то Белгия рафт ва сипас мошинашро ба воситаи киштӣ ба Иёлоти Муттаҳида бурд. Сафари тӯлонӣ доштам. Ман Амрикоро дӯст медорам, ман Ҷоми ҷаҳонии футболро дӯст медорам. Ин бори аввал нест. Соли 2014 ба Бразилия рафта будам. Соли 2018 бо мошин ба Русия сафар карда, Ҷоми ҷаҳониро он ҷо дидам. Соли 2022 Ҷоми ҷаҳонии Қатарро ҳам тамошо кардам. Он ҷо масофа наздик буд: Русия ҳамагӣ 3000 километр ва Қатар 7000 километр. Сафари Амрико 17 000 километрро ташкил медиҳад. Дар ташкили ин сафар Зафарбек Неъматов ва Музаффар Унгбоев кӯмак кардаанд. Ҳар дуи онҳо сокинони Филаделфия ва аз дӯстони Фозилов мебошанд. Дар давоми 45 рӯзи сафар ӯ ба ҷаҳон на танҳо парчами Ӯзбекистон, балки тамоми кишварҳои Осиёи Марказӣ, Қазоқистон, Туркманистон, Тоҷикистон ва Қирғизистонро ҳам ба аҳли олам муаррифӣ кард. Ҳоло мардуми бештаре бо Ӯзбекистон ва Осиёи Марказӣ ошноӣ доранд. Барномаи Абдураҳмон Фозилов дар Филаделфия бо футбол маҳдуд набуд. Дар як лаҳзаи оромие ки пайдо шуд, ӯ дар маркази шаҳри Филаделфия назди муҷассамаи Роки, қаҳрамони филми машҳури даврони шӯравӣ, рафта, барои бинандагонаш наворе таҳия кард. O'rnatilgan haykal haqida qisqacha ma'lumot beraman. Demak, 1980-yili Rokki Balboa filmini suratga olish uchun Абдураҳмон Фозилов ҳар се бозии тими Ӯзбекистонро, ки дар шаҳрҳои Мехикои Мексика, Ҳюстон ва Атлантаи Амрико бо нокомӣ анҷомиданд, дар варзишгоҳ тамошо кард. Ба қавли ӯ, ин таҷрибаи бузург ва омӯзиш аст. Вай бовар дорад, ки ин гуна сафарҳо барои муаррифии кишвараш ва дар умум Осиёи Марказӣ саҳми бузург хоҳанд дошт, зеро ба гуфтаи ӯ, дар кишварҳои зиёде дар бораи Ӯзбекистон мардум хабар надоранд. Фозилов умедвор аст, ки паёми сулҳу дӯстии ӯ хушпазироӣ мешавад ва мардуми зиёде аз кишварҳои дигар ба дидани ватани ӯ ҳам майл пайдо мекунанд. Онҳо мегӯянд: «Куҷост Ӯзбекистон?» Ман мегӯям, ки Ӯзбекистон дар Осиёи Марказӣ аст. Орзуям ин аст, ки дар ҳар куҷое гӯям, ки аз Ӯзбекистонам, мардум гӯяд, ки мо медонем Ӯзбекистон дар куҷост. Фозилов умедвор аст, ки паёми сулҳу дӯстии ӯ хушпазироӣ мешавад ва мардуми зиёде аз кишварҳои дигар ба дидани ватани ӯ ҳам майл пайдо мекунанд. Ҳукумати Тоҷикистон розӣ шудааст, ки бо дарёфти 100 миллион доллар грант ё маблағи бебозгашт аз Бонки Ҷаҳонӣ дар кишвар ислоҳоти иқтисодӣ гузаронад. Аз ҷумла, баҳри таъмини рақобат дар кишвар бояд қонун алоҳида қабул шуда, барои ҳама соҳибкорон шароити баробари кор фароҳам шавад. Ахбори Озодӣ инҷо ба поён расид. Агар хоҳед, ки аз хабарҳои рӯз бехабар намонед, сомонаи Озодӣ орг ва саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар Тиктоку Телеграм, Фейсбуку Инстаграм ва Ютубу Иксро пайгирӣ кунед. То барномаҳои дигар, Худо ёру мададгори шумо бод.